салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Toyota Corolla аст бародаро, американка, солиш 2018 сол. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объём 1.8, коробкаш автомат. ҳолати субъи ниҳоят хуб. Бародаро, мошин састаниш 100%, мотор, коробка ходовой ҳама соз, задагӣ пустагӣ надора. Пробегш бародаро 79000, беҳад мошин кам гаштагай. соҳибаш бародаро дар Россия, мошин дар шаҳри Бухтар, мақсад ки ҳеч неста ҳайшкана, ба ҳамин сабаб фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, наша 155 тамга, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратари аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро ВАЗ 2107 солиш 2003, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объём 06, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро чӣ хеле наворда мебинед, тозаи мотор, коробкаи ходовой 100%, 4 та баллони нав дорад. пола оборода мошин заводид мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ашт, наша 12 тамга, боз савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Урал хати бародаро, чӣ аз Тоҷикистон ба Русия, чӣ аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ Hyundai Avante, солиш 2007, сӯзишвориш газ бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш автомат, ҳолатиш беҳтарин. мошин нахаду бародаро, мотор, коробка ходовой ҳамаш соз, задагӣ пустагӣ надора. ҳуҷҷат утилизатсия дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 79 тамга. бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошини навбатии бародаро Танген астай, пассажирный, солиш 2008 сол. состояние мошин 100% бародаро, ягон камбудӣ надорад, нахадуай, 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, утилизатсияам дорад, самбуфе, монитор, задагиай. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, наша 25 тамга. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро Hyundai Starex, солиш 2000, сӯзишвориш дизел,
кузов универсал, састани мошин 100%. мошин бародор нахаду ҳамаш кор мекуна, ҳуҷҷатош бучидаги утилизатсияро надоштай. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нарша 34500 мега. мошинхари аниқ бошад биёя мега мошини айпеш бина махкур шава савдо мешавад назди мошинда. касоне харидор бошед рақамиро рӯй кунанда занг занед. эълони навбатии мо бародаро замини фурӯшӣ ҳастай. замин чӣ хеле ки мебинед ҳамвор карданги наздикишта об ҳастай, светам ҳастай. замин қарор дорад дар шаҳри кӯлоб деҳаи сангпар. 5 сотиқ замин ҳастай бародаро. нарша 34000 сомон мега. харидори аниқ бошад бо мега биёя айпеш замина бина махкур шава бо камтар муомила дорад. бародароне ки заминхар ҳастед барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамиро рӯй кунанда занг занед. маълумоти пурра ва аниқтари асёиби замин дастрас кунед. ин буд бародаро якчанд та мошин ва чизое ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. раҳмат бародаро барои дастгирӣ. барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.